Ассалому алайкум. Бародари азиз, чӣ хеле? Созакем, хубакем? Моҳои муборак қади чӣ хеле? Ман нигаҳбон ту мушашширои нар. السلام عليكم بقول انا صديق Ва алайкум салом ака, ва алайкум салом. Ами бедорам, конечно, ҳо. Бедорам ака. Любое время мара голос ки ма ҷавоб метам ака. Просто кам-кам занг мезанем, рости гап наметавонам бардошта. А так любое время хел чӣ ки бепарво. Ва алайкум салом, алайкум салом. Бародаро чӣ хелен? Тенҷе хубен? Бочад. До до донта бира аз худо тарс, а бача басаш ки не мардаку хуб. А бача дар ми Рамазон шумо неужели дар ми Рамазон? Э бача Рамазон медони Рамазон чия? Шеринари бобош. Зинда бошем бародаро, саломат бошем. Хов нестен? Гуфтум ку як будрум эфирда ку шербачо ҳастанд. Абу Бандит, салому алайкум. Сози тинҷи. Ва алайкум салом. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Раҳмат, шумо хубен? Салому алайкум бобои Лангари, сози тинҷи. Самаҷон, ва алайкум салом. Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Игор, алайкум салом, алайкум салом. Ва алайкум ассалом. Ҳама хубен? Тинҷен бародаро? Кору боро ҳама хуба? Тинҷай хов нестен? Ба худо ман намедонам бародаро, ино Рамазона Рамазон намегӯянд. Ино ман намедонам, ино ман намедонам ино чӣ тоифаҳанд. Бовар куненда бародарои азиз. Барои чӣ ам ё барои худшона просто так гуноҳ мегиранд. Ин хиёлаш мекунад ки ман ҳаминҷа дашном махорат дорад. Хиёлаш ки ман ира парвои и дорам. Ман парвои ту надорам ба хотире ки ту мардбача нестӣ. Мардбача он мардбачаро мегӯяд ки муқобили шахсият мерава гап мезанад. Тай комментария не, и тай комментария просто ту гуноҳ мегирӣ. Всё, халос, тамом. Чӣ хелем дигар шерои нар, ҳама хубай, тинҷай, саломатӣ ҳама хуб охе. Салому алайкум бобош. Чӣ кардем? Телефона намебардорем. Мирзо намедонам бародар, кадом кадом да лангари нари. Зинда бошӣ шери нар, зинда бошӣ. Зинда бошӣ. Мумин инеми худат ба фикрам ки намедонам фитна андохтесай. Биё ҷура чор нет кунам бира гум шата як бор смайлака одам як бор рӯй мекунад. Худ майли бинависон. Аҳамият нат. Э не ма аҳамият наметам бародарҷон, просто чӣ хелай вақте медрой абача моҳи шарифи Рамазон, хай ӯ бадбахта бигӯя ки ӯ мусалмон нестай. Мусалмон дар Рамазон фитна намедозад. Баъд чӣ хел инсонай, ман ҳайронам, гуноҳи худаш мондагӣ гуноҳҳои дига ӯро мекуванд мебуранда. 29 нафар, 31 нафар дар хонаи худо, дар ҳаҷ бечоро гушнаву ташнанд. Оли брат унавора бугӯ ҳал кунен, баъд бибурен мара видео кунен, чиз кунен, майли, ҳичи гап надора. Хотя Рамазон да қарор бишинен, абача як моҳай, як моҳ. Лангари Коля чӣ шид? Ман бародар намедонам Коля чӣ шид. Ман бобои Лангари номерота айкиҷо биёбем. Номром 965 188 60 47 бародарҷон. Айна номром. Ман любой каса номер ман метам. Худ дӯстам боша, худ душманам боша. Мега ами душман шиди, душмани мард ша, душмани номард наша. Ай комментария да душман нака. Бобош як ключ бите. Муҳаммаддин хуш. Муҳаммадамини Хуршед, ма брат хата нашинохтестам, намедонам худат кии бародарҷон. Ма бишносем хеле метавонам дода. Бишносем ки чтобы модератор монам да бародарҷон. Лангари чанд қашид Россиядаи худат. Ма хела шид. Ва алайкум салом Муҳаммад Юсуф чӣ хеле? Муҳаммад Юсуф. Алҳамдулиллоҳ, худо ҳаст. Ягон бародарое мебуроен, чира партом, ссылка ра партом дар Телеграма мебуроен. Нол ба филм ки то рӯзашукоира баъзе рӯзара маҳкам кардана, баъзе дӯстмурод бародарҷоно дар эфирма ки ҳамин эфира чиз кунем. Та ман Муҳаммадам. Кадом Муҳаммад? Салому алайкум ҳама кас. Ва алайкум салом, ва алайкум салом, лабай, ва алайкум салом, ва алайкум салом апа. Саломат бошед, апаҷон, саломат бошед, раҳмат. Шумо да муборак шуд. Кира апа, ман ҳозир эфир даям, ман эфир даям, апаҷон, ҳеҷ кор. Апа, ма эфир даям, эфир бубурам, апа. Ну, намедонам, охе шумо худтон медонед нози палаҷанера. Ма ҳеҷ гуфта натонистестам ба худо, апа. Хоб, апаҷон, лангари чӣ ба ӯ бача илтимос кард, нарафтӣ пешаш, ёрдам накарди, ака? Кадом бача, бародарҷон? Намедонам ба худо, кадом бача? Кадом бача, бародар? Нафаҳмидам, кадом бача. Алло нигаҳбонат боша, саломат бошӣ. Муҳаммад Юсуф Тҷк, саломат бошӣ. Ва алайкум салом, бародар, ва алайкум салом. Бобош лангари, илтимос, бинавис номеротона. Хеле ма гуфтесам ку: 965 188 60 47 гуфтестам ку. Худаш, чӣ гапи хараб? Ягон разбор надорем, бародар, гапи худмона гап задестем ку. Рост мегӯӣ, бобош. Дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. Алло мушкилито осон кунад, бародар. Муҳаммад Юсуф, чӣ кардӣ дига? Саломатӣ чӣ хела, ҳазрат? Алло нигаҳбонтон бошад, Парвардигор номи шуморо дар омин. Саломат бошӣ, Муҳаммад Юсуф, саломат бошӣ, бародар. Лангарӣ, лангарӣ, валлоҳи, дар хизматон, дар хизматон гап надорам. Саломат бошӣ, бародар, саломат бошӣ, бародарҷон. Аки ҳамин қадар мемона и ҳаёт, и ҳаёт да ҳамин қадар мемона, и ҳамин ис мезанӣ, ус мезанӣ, ҳамин қадарш мемона. Лангарӣ, сози хуби, ягон шинос надорӣ полиция? Не, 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 бародар, зиқ зиқ Абду, барои чӣ, бародарҷон, чӣ масъала қатем? Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Хуби, бародар? Аз номи бачаҳои Ҳамадонӣ. Ва алайкум ассалом, шерои нари Ҳамадонӣ, ва алайкум салом. Шомед, Аббос бобои лангари, созаки, тинҷаки? Алҳамдулилло, бародарҷон Аббос, хуби, бародар. Лангари, як ба кашиш бугӯ, бинем. Сағира, настроение ро поднимать кардӣ. Астағфирулло, сағира, Аллоҳ ҳидоятат кунад. Барои милиса, барои чӣ? Сағира, чизи нависед дига, бародара гум кардем. Барои милиса, барои чӣ гуфти, нафаҳмидамаш. Ежед масъалаи документ, патент дорам и регистрация срочный списка да. Дар куҷо маҳкам кардиянд? Тари оли да аделай, дар куҷо ҳай, чӣ хелай охе? Охи сағиро нигаҳ ка. Ман ҳами бародаро мардак бурида аз ҳисобе ки мақсад ис мерам, ус миём, ҳами бисёр ҷоҳо мешава, мерам миём да. Мерам миём, ҳами бародаро бисёр аделода, любой ҳами аделода меғалта, хай чӣ хелай, хай попросить мекунанд, мерай, шинос мешавӣ қатишон, қатишон мерай, шинос мешавӣ, салому алейк мекунӣ. Мисол, по-любому ҳами одами ҳишор, ҳами одами хитрый, ҳами одаме ки ҳами бихоҳад кор буд куна, мегири номер помер мегири да, чӣ хелай, мисол, любое время аже дар корат мешава ку ҳами моментода. Ма бародар бисёр меғалтидам, хеле дар любой ҷо ҳами территория меғалтид, мерафтам, хел мерафтам, бачаҳоро коршон буд кардан дад, баъд мегирифтем, ҳами хел номер мегирифтам, мисол, ҳами хел моментода занг мезанем, алҳамдулилло, кори бачаҳоро бисёр буд мекард. Баъд бачаҳоро нигаҳ кардам, ки як чанд рӯз ҳамитар биромадан, ҳами эфирода дар ҳар ҷо лақидан, ки э и короче бизай, итаряй, утаряй, ҳами ҳаму бачаҳо худшон будам, ки бо ман рафтам, айнами Люблино, айнами Люблино да будан, дар ҳами Люблино будан, ҳамуҷо бироварда будемшон. И ҳамуҷо як шинос шида будем, моменти ҳами ҳаму разбори ҳаму коля буда, ҳаму чото буд. Ҳай, ҳамуҷа бировардемшон, ягон сумшона нагирифтам. Валлоҳи қасам, Аллоҳ хора залилм кунад, агар гирифта бошам. Нагирифтам, и то бо биромадан дар ҳами эфиро дар чанд ҷо лақидан, ки лангари бизай, лангари итаряй, лангари утаряй, кай биз набоша, мора чӣ хелияй мо отдел мебурора ина. Представляешь, нигаҳ, барои ҳам ма бародар дига бас ками кора гуфтум, мон монешон дига, таваккалшон ба Худо. Ино ини хеле ношукрбанда меган ин хел шахсиятҳоро, фаҳмидем, бародаро? Ношукрбанда. Ба ҳамун хотир ма дига ҳамин корро умуман ба Худо чиз накардам. О мешава, ягон одамои наздики худа мешава, хеле занг мезана, го занг мезана, мегум, мегиранд, чӣ кан. Ин хеле момент шидаги, бародаро, ҳамун замон корш буд мешава, дар боло туф мекуна. Агар не, ягон сумша намегирӣ, ягон сиш намекунӣ. Недавно инами недавно дар нами Одинсова шида буд. Нами Одинсова дар як чанд қа пеш буд. Ду бачаа ки ду занака қати гулакош қабида буданд дар нами Одинсова. Хай, шинос ай бача, шинос. Шинос ба ҳамин рӯзай. Шинос ба ҳамин рӯзое ки дар пастиву баландӣ як корта буд кунад. Аммо занг зем, алҳамдулилло, гирифтан, ҷошта гирифтан, ҳушондам рафтан. Ини хеле моментай, бародаро, баъд мегӯянд, ки э ана фалонча бизай, биз набошад, чӣ хеле меборашон. Ҳамн хотир, бародаро, корро бас кунем. Э не, шеро нар чиба, яки хай и ҳамитария. Дар қапи кулобиё бизан, фалонат мекунад. Охи хайна ма худам ай кулобам, биё ку инами ту ҳами чиза нависондаиста. Ина биё, ма дар куҷо ина қад ту во бихӯрам? Ина ту ай номи кулобиё гап задистай, ҳа? Ина биё, ту мардбачаӣ, марҳамат, ина биги номри мара 965 188 60 47. Марҳамат, ина биги номри мара. Ина номри мара биги, ватсапмда занг бизан, ватсап ма кор мекунад. Ина бигир, занг бизан, ина марҳамат. Э бадбахт, Рамазона, дарми Рамазон душмона ка Аллоҳ хорат куна, охе касифи касофат. Аллоҳ бараката бигира, мара бита, охе. Бача, каме шарм кар дар Рамазон. Лангари бародар, лангари додар, ягон квартира нестай, бишинем прописка. Ба Худо, коми гуфт абдаким шерина. Аллоҳро бишносӣ. Э бача, алҳамдулилло, мешиносам. А бача, ба Худо, ба ҳамин гапотон шумо медонед, э мардаки хуб, шумо гарани гунаҳгори сахт мешин. Э бача, шумо як камтар паст бирен. А бача, камтар паст бирен. Баъд мегӯӣ ки ҳамин худат ку панҷ вақт мегӯӣ намозта мехонӣ, умуман бетоҳрат намегардӣ, мегӯӣ ки ин хеле, бача, аз Худо битарс. Бародар, дар эфирам акаи Шералӣ зангам задестай, намедонам, бародарҷон, дар эфирам. Ака, бардор. Бародарҷон, охир дар иҷа чӣ хеле вардорам? Бо пад мегӯяд тиҷикӣ бро, хи тоба кам худо маззаш неста. Адинаки волк, Аллоҳ ҳидоятат кунад, ки лоиқи ҳидоят набошӣ, Худованд дар ин моҳи шарифи Рамазон хору залилат кунад. На бародар, иним қа гапат мегӯм. Тамом. Та дальше душмон кардаам бигир. Ман тара о айким каё медонам, ту душмон мекунӣ, ту дар таҳои комментария медрои душмон мекунӣ. Ай яҳуду насоро бадтарем. Аллоҳ паноҳ ба сӯи Худо. Анами сухане ки аги дар худат меравад. Якда ами одами беномус беномус ада 100 бор менависонад дига. Ами як душмон худой накна. Абдурраҳмон садқаи миномад куна бародар. Худо садқаи миномад куна. Бобои лангари сози тинҷи. Алҳамдулиллоҳ бародар, Худоро шукр, алҳамдулиллоҳ, раҳмат. Шумо хубен тинҷин? Бобои лангария эй гӯша сағира. Лангари ту мусалмонӣ? Савол. Астағфируллоҳ. Ҷура. Мегӯяд ки савол дода, мегӯяд ки лангари ту мусалмонӣ? Аллоҳ ҳидоятат кунад ҷура. Аллоҳ ҳидоятат кунад. Бобои лангари салому алайкум. Ва алайкум салом бародар. Э не бародар, мара ҳеҷ кас беқадр кардагӣ неста. Инсон бояд кӯшиш кунад дар назди Аллоҳ қадр дошта бошад. Ту чӣ кор мекунӣ? Пайваст ши. Ту чӣ кор мекунӣ? Ту агар нигаҳ карда бародар, ту ҳозир чӣ хеле ками гапа гуфтестай, нами саволе ки худа, нами саволе ки ҳозир ту худа додестай, ман агар ҳазорҳо ҳазорҳо хизмат дар ми ту кунам ку, ту всё равно ҳамин гап та мара мегӯӣ. Барое ки инсон неблагодарный мешавад. Фикр мекунам барои бачаи ба ҳақл ҳамин қадар гап басай бародар. Инсон неблагодарный мешавад. Бобо, бобоҷон хуш. Абдурраҳмон, Абдурраҳмон садқаи номат кунай Абдурраҳмон. Абдурраҳмон ман тра метавонам ки Аллоҳ шоҳид аҷура, ман метавонам ки ҳамҷо тра просто бигирам чорнит кунам. Не ки ту ба рӯзи қиёмата дар корӣ, барои ҳам қа чорнит намекунам. Вале як хела душмон ки баъд чорнит мекунам. Дигар нависонда, шумо нависонда наметонистен мада, медонӣ, на? Ами шумо мада нависонда наметонистен. Амира шумо прекрасно медонед. Шумо нав бромаден. Салому алайкум. Хеле сози брат? Меша акаҷон, шумо соз хуб? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Саломатӣ чӣ хел? Меша раҳмат. Кору боро чӣ хел? Шукр, шукр, шумо соз хуб? Худо соз бошед. Меша алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Ҳаминҷа шиштем, ҳаминҷа. Чӣ кардӣ саломат? Корат буд чӣ? Не, ҳаминҷа гаштем. Ҳам бародароро бигӯм ҳаминҷа бисёр ҳаминҷа ай душмонкуниро як ёрдамат кунанд. Чӣ бане? Бародаро, ҳам бародарро диден, ин бародар инвалидай. Инвалид, ин ҳа, ин бародар. Чем иқа дашном ҳақорат кардан, ин бародар як дастгирӣ кунен. Бигӯ номри картата бугӯ. Ҳама хегум ки Ҳамин та номри картата бугӯ, ҳо, бугӯ ҳамита. +7. +7, ҳози бест. Ҳози бест, так, ҳози бест, ҳози бест. Як минут бест, як минут. Як минут. Бугӯ. +7 952. 952. 349. Чанд? 349. 349. 23 99. 23? 99. Ина, эй, эй, шермардо, ина, ина, бародара, ина, ҳа, ина, ира, хезен як, хезен як. Сбербанк дорӣ? Тинькофф. Тинькофф, ина, э, бародаро, ина, ина, бародара. Ина, бародара, як, як 100 рублиш партия. Чем душмон кардан? Чем душмон кардан? Пончик, пончик, ягон хонагӣ шумора кардам. Ина, аҷа парту 100 рубл парту инида. Чем, чем иқайсусан? Пончик, ба фирма хоҳарчата, ҳа. Иҷа ҳастам, бародаро, агар агар чӣ бошад, шутиш бошӣ бугум. Бале, бале. Эш, мега, инҷа мега ки э шайтон худат парто мега. Ҳай бугӯшон ака, як бугӯшон худат, ман дигар чӣ шон бугум? Худо. Салим, намедонам, Салим, Салим лангулӣ нагӯ. Ман язнат нестам. Як бор бинависӣ ё ки ду бор бинависонӣ хаб кунам. Ман язнат нестам. Агар о бародар бугӯ, як бор нависондӣ бас, номи ман лангариай. Ман ба ин гапи ту ягон ягон майда зиқам намешавам, просто мардбача бояд мардбача шавад. Як бор. На, хай хорошо, як бор нависондӣ, як бор бас. Ака ду бор, се бораш уже агар ягон язнат боша, ягон кас мумкин ай бугӯиш. Ав чанд бор боша, баъд язната ки издеваться кунӣ, ҳеҷ кор намекуна, мегӯиш, ҳеҷ гап надорад. Лангари, лангари СМ чӣ мега? Кори хуб, хуб кард ё не? Бародар, ман намедонам СМ чӣ мега, намега, выбор дар дасти шумо ҳай. Ман намедонам. Вай мусалмон бошад, дар Рамазон ҳадди ақал дар моҳи шарифи Рамазон хаб мекунад. Ман чӣ бугум ура? Ман барои одами бахил чӣ бугум? СМ ман ҳамин қадар мегум ки, ҳамин қадар мегум ки чем мара гуфтан, чем мара гуфтан. Просто Рамазон ман намефурам ки ягон ягон гапи пасту баланд бизанам. Да нав 29 31 нафар дар ҳаҷ бечораҳо сарсону саргардон ина нав последниш дина рафтан. Унавора ҳал куна, кори нувора ҳал куна. Сума гирифтан, ҷепс кардан, ҳуй хӯрдан ку халқи бечора дар уҷа мон дар ҳаҷ. Унавора ҳал куна, хича честни мегира ку, хича честни мегира, дар таи комментария менависонанаш удалить мекунанд. Модераторош даравда мегиранд, удалить мекунанд ку. Уна у масъалаҳоро бигира ҳал куна. Чем гуноҳи як каса баровардан, чем як каса чиз кардан. Қадар гап дорам, бародаро. Дар моҳи шарифи Рамазон ман ҳечи гуфта наметавонам. Ягон каса ман чиз намекунам. Хайр, пас ай Рамазон мебуд, медонистам ки чӣ бугум. Ва алайкум салом, бародар. Ва алайкум салом. Андре, Андре Рутсио мега. Хуб, тай хеле шом те. Куи сахтай шом те? Абдурраҳмон, дар мо кенҷикитон садқа ки бисёри бад нависондӣ. Биё бироид кунам бираям пахтачинӣ ки бисёри бад нависондӣ. Чӣ хеле дига эй бача, саломатӣ чӣ хела? Бегум чӣ хеле дига? Овозат нест. Ҳа? Так. Бародаро, ҳамин номери мондагия, ҳамин бародар да занг бизанед. Ҳамин бечора, бовар кунед, беҳад хел касали вазминай. Зангш бизанед, кадомед ки зуртон расад, дастгириш кунед, ёрдамш кунед, савоб мегиред. Моҳи шарифи Рамазонай. Аббос гум шуд, сағира ношукрӣ душава. Бобош, Худо аз шумо розӣ бошад. Саломат бошед, саломат бошед. Ба Худо қасам, гӯ мусулмонӣ, мусулмониро дар баъзе дидестам. Тавба кам, Худо, иққа пастен баъзеҳо, ба дараҷааш пастен да. Паҳ, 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 паҳ. Худкиши бегонапарастен да, худкиши бегонапараст. Аллоҳ ҳидоятон кунад. И душмоное ки кестен, и гапҳое гуфтестен, ино ҳамаш вақту соат дора, ҳеҷура ҳамаш. Бовар кунед да, ин чизо хай намедонам дигар чӣ то мегӯям. Фаррух Аҳмадович, охир нигаҳ кар. Фаррух Аҳмадович, агар ту мардбача бошӣ, номери ман ҳамиҷа ҳаста. Ман номерма гуфтестам, марҳамат, дар номери ман занг бизан. Ина мира ку биё. Барои чие, бача? Метарсен? Ман ҳайронам. Метарси, агар занг бизанӣ, хеле қатим гап занӣ. Метарси? Барои инора ман ино дашном кестам, барое ки ино ҳамашон чорни будан, бародаро. Ино ҳамашон чорни будан. Ман ҳамаша гирифтам, ман гуфтам, моҳи шарифи Рамазон да ҳамаша бигирем, может ба ҳақл шаванд, может бифаҳманд, может ай Худо битарсанд, может бас кунанд душном ҳақората. Ба ҳамин хотир ман гирифтам шон, ай чорне гирифтам шон, ки ҳам хела на самом деле ҳамин саг сагай. Ҳамин худозада худозада будастай. Ҳамин одами худозада я пажизн ҳамин хел мерафтай, ислоҳ намешидай. Ин ҳамин волк волкш ку, ҳамин волк волкшай ку, бовар ку, мега ки дар шири сафед ё чат фалон кунем, тари душмоно мекуна. Бовар кунем да, бародаро. Ба ҳамон хотир ҳамин инсони паст инсони паст будастай. Ҳамин худобехабар, ҳамин худобехабар ҳамин хел мерафтай. Алайкум ассалом. Алҳамдулиллоҳ, бародарҷон. Шумо хубед, тинҷед? Алҳамдулиллоҳ, Худоро шукр, бародар, алҳамдулиллоҳ. Шумо хубед, тинҷед? Шукри Аллоҳ. Ҳамин мардум як хелаш намефаҳманд, мақсад чи сем, мақсад гап зайсан. Ҳамон бародарам як канал як чиз шадидам. Мақсад касофати кофира гуфт, нишон доди мардум ки ҳақорат менанд. Бинед чӣ мехапанд. Ӯ ҳам ранги Э, бародаро, бародарҷон, иҷа як момент да, мардуми мо аксариятш да хай неми ҷай неми душном ҳақорат мекунанд. Ман хеле на исниш мерам, на усниш мерам. Ҳамиқа гуфтанем ки чем ҳамин дашном кардан мардак, ман ҳамиҷа ҳамун кадоми ҳамин кадомшон ҳамин номерошона меган дар эфир. Ман номерма мегум, марҳамат, ина занг бизанем, биёен ина во бихӯрем, гап занем. Нема қадарша ман мегумаш. Дигар далшиш намерам, барои далшиш, бародарҷон, бефоида ҳай. Далшиш фоида надора, бародари азиз. Ҳамиҷа гӯш дорад. Любой ҳамин мардак сароид мена бебари фарзанд марзанда ё айб айба Худо хӯрат накунед, тамом всё. Ҳаст бародарҷон, ира аҳамият нате, ира аҳамият э бача, ҳадди ақал дар Рамазон бугӯ хабш кун. Ягон конкретный одам дар проблема меғалта, зангит мезананд, дилё уна мешавад ҳамон конкретный гап. Кием чи Алҳамдулилло бародар, ами Худованд ами хел рости шуморо ами хел мардбачаҳо меброянд, гап мезананд. Алҳамдулилло. Дигаш ами як чизай да бародар, айчем 300 ҳазори подписчик доштана 10 ҳазор дошта бошӣ, качественный бошад. Яъне ки инсон бошад. Ки ман таъриф кунам, ҳам чизе ки аст, айрӯ Худо, мана проблема ғалти. Дилёвам нашид, ин корам буд чи? Пеши ӯ авс занг задан, гап задам, раҳмат ака. Саломат бошӣ бародарҷон, саломат бошӣ. Ки чи ҷои ҳечи нагуфт, ҳам корам шукри Худо, алҳамдулилло. Саломат бошӣ бародар, зинда бошӣ. Иншолло мешава ҳамаш. Иншолло. Просто ҳам бачааки Питер будагӣ бародар. Аки хай ами хеле бародарҷон, ами хеле. Хай наму хада диди ҳа амурӯз. Се чор панҷ буд, хай корам буд чи. Раҳмат ака, не ки бале. Иншолло бахайр аст, зинда бошӣ бародар. Лобой кас када мегам, накардам дурӯғ мегам. Одам як боша бигирам гап занам. Ай бачае нагуфта бошам, инро чи мегӯ кард. Ин мардак мегӯяд. Фарух Ахмедович, нигаҳ ки бародар, мегӯй ки мо ҳамин хоҳиш дорем ки бас кунӣ ҳаромхӯрира. Бародар нигаҳ кун, ман моҳи шарифи Рамазон аст, ҳамин хел ҳаст, ина ту мусалмон бошӣ, инам ҳамин гапат мегӯм бародар. Фарухҷон нигаҳ кун бародар, агар ман як ниёзманда бугум ту мара сум бите, ё ки ман ҳаққи як каса бихӯрам, ё ки ман як каса фан кунам бугум барои манфиати худам биёрам видеош кунам, сборш кунам, мақсад сумша бигирам, фан кунам, ягон чиз кунам, як гапат мегӯм Фарух бародар. Аллоҳи меҳрубон дар ин моҳи шарифи Рамазон дар лаънатш маро гирифтор кунад. Не ки касе ки маро таҳмат мекунад ва чиз мекунад, Аллоҳи меҳрубон дар лаънатш гирифторш кунад. Ина бародар, агар ту мусалмон бошӣ, дар ин моҳи муборак ин қадар гап барои ту мусалмон басанда аст ва фикр мекунам. Аллоҳи меҳрубон рӯзаи маро қабул накунад, Аллоҳи меҳрубон дар лаънатш маро гирифтор кунад. Ман то имрӯз алҳамдулиллоҳ ягон каса ягон чиз накардам, ягон каса ягон сум нагуфтам бите барои сборш ягон. Ман алҳамдулиллоҳ кӯшиш мекунам ки ай худам набарот дастгирӣ кунам, поддержка кунам. Ман иними қадар. Дигар ман агар мегум да, агар китоби Қуръона бигирӣ қасам бихӯрӣ, шумо баъзе ҳастен да, ҳамин хеле мегӯянд, э ту девонаи чӣ, ту китоби Қуръона гирифтай, ту қасам хӯрдестай. Ин хеле мегӯянд. Агар ки қасам нахӯрӣ, бигӯӣ ки бо маҷбур мекунем ки қасам бихӯрӣ. Ин хеле шахсиятен. Ба ҳамон хотир ман дигар чӣ бигӯм бародарҷон? Қадар гап бародари азиз. Касе ки болои ман таҳмат мекунад, Аллоҳи меҳрубон дар лаънатш гирифторш кунад. Ин қадар бародари азиз. Чахчах кардам. Нагуфтем. Ман тра нав нидав на мешиносам. Ман салом алейк нестам пеш қати шумо. Комрон мумкин ки ягон одами наздиктарта кардагӣ бошумаму хеле. А так дигар хеле ман кардагӣ нестам. Агар ягон одами наздикат гуфта бошад, мумкин. Хай ака, ба Худо, род пеш Худо. Гап нест. Хуб бародарҷон, саломат бошӣ, зинда бошӣ бародарҷон. Хоб, гап нест, бародарҷон, гап нест. Зинда бошӣ, бародар, зинда бошӣ. Ой, шернар, и бародар мегӯяд, ки там ранги ма энергетик хӯрда бошӣ, хоб надорӣ. Ман ози бахшиш пурс, савоб мегирӣ. Ай уда, ай кӣ бахшиш пурсам? Барои чӣ бахшиш пурсам? Чира мегӯӣ, бародар, ман нафаҳмидастам. Муҳаммад бародарҷон, нагӯ, бародарҷон. Муҳаммад, бародарое ки ҳаминҷа маро ҳурмат мекунен, эҳтиром мекунен, ягон таиш ки дашном мекунанд, хоҳиш мекунем, дашномшо накунен. А бача, дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон, ба Худо, аз пишти ма рӯзи қиёмат ма ҳичи айдисм намеояд шуморо. Баъд уҷа мехезонанд, мега: инамиё иш иш ай пишти ту дашном ҳақорат мекунанд. Дашном ҳақорат накун. Ман ин чизоро чандин боро ай мегӯям. Лангари, лангари, тра рӯзаву намозат қабул нест, биё исбот кунам. Зангт мезанам, дар байни ҳамин мардам исбот кунам мусалмон набудан. Эра ки дидем, бародари азиз, мега ки тра рӯзаву намозат, мега, қабул нест, ман исбот мекунам, мега. Пас нигаҳ кунем, бародари азиз, вақте ки инсон, вақте ки, лабай. Ин мардум ҳарчи мегӯянд, валлоҳ биллоҳ қасам, ҳамин одам омад, ман ба ёрдам кард, даҷи дар киссаи худаш ёрдам кард, чӣ ки дошт барои ман кард. Не ки ягон вақт, ягон бор нагӯем, ки ин мардум 50 ба 50. Ҳамин кисе ки чӣ ки мегӯяд, керчата ғам набуд, бобои. Нагӯ, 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 гапҳои безеб гап назан. Не, чо мекунанд дурӯғ гуфта? Хай кунатам. Аки хай, ино аки хай ҳамин хеланд, ино бояд ҷе биган ку. Инаиша нигаҳ кун, ки мега, ки ман исбот мекунам, ки ту мусалмон нестӣ, мега, ман исбот мекунам, ки рӯзаву намози ту, мега, қабул нест. Астағфирулло, товба, астағфирулло, товба кан худо. Пас ина дидем, бародарои азиз, чӣ хелиай. Як чиз мегӯм: ҳамин атто як бор фаҳмондан нафаҳмид, аҳамият надиҳ. Лангари, номро тез занг: 965 188 60 47. Лангари, бра, ку ҷавоб те. Лангари, брат, ку ҷавоб те. Шернар, ҷавоб надодам, намедонам. Ма нав ина чиста дидам, уҷа нависонда будӣ, салому алейк нависонда будӣ, хонда будимашу, бо инаи нависондагит омад. Ки ҷон, брат? Акай Лангари, моро як мошенник фиреб кардааст, сураташ ҳаст, дар каналат мемонем. Ҳамин моҳи шарифи Рамазонда биен, ака, ҳамин мошенникиво биен, ҳамин чизоро чиз накунем, бовар кунем. Ҳаму таҳо медуранд, ҳаму гапҳои безеб гап мезананд. Ака, номеро дар кор. Шӯҳрат бародарҷон, Шӯҳрат бародарҷон, роҳӣ кардум ку. Лангари, ба пеш савол. Бародаро, телеграмада партофтагиам, кадомед ки хоҳишманд бошед, марҳамат, бибурен. Афроим, Афроим, намедонам, агар ягон одами наздикта карда бошум, мумкин, а таки хеле накардам, бародар. Брат, ма ба ҳеҷ кас кор надорам, чит меган, намеган, ё чӣ кор мекунӣ, намекунӣ, шери на, фақат ба пеш. Саломат бошӣ, брат, саломат бошӣ, гап нест, зинда бошӣ, бародарҷон. Лабай, лабай. Хай, ҳамин ҳамин мегӯям, 50 ба 50, 100 ба 100 мекунӣ. Хай, ин мардакам агар кунад, агар ҳамин мардакам мегардад, мегардад, хай, нагардад, ак ҷо як қисм меёбад, барои мисол, зиндагиша пеш мебарад. Лекин ман боварӣ дорам, ки ин акай хеле корро намекунад, накарда, иншоалло. Охия ҷура. Агар одаме ки Охия ҷура, ман мегӯм, ки ман мегӯм, ки ман агар нигаҳ нигаҳ кида, не, нигаҳ ки, ҷура, ман агар бигирам, ман агар бигирам, ман ай кадоми метарсам? Барои чӣ битарсам? Ман агар бигирам, мегӯм, ки мегирам. Ман агар бигирам, мегӯм, мегирам. Барои мегӯм, ки бародар, ман ай саҳар мехезам, миём пеши ту, хизмат мекунам, дар бари ту чихтам. О, мисол, мегӯм, хай, неми хадар, мисол, худ намедонам чанд қари ки битим, не ки ҳамурам намегирам. Охи, э бача, пеши духтар мерай, пеши духтар мерай, ҳамин духтар сумта мегира. Пеши мило бира, довод мехонад, сумта мегира. Э бача, пеши милиса бира, сумта мегира. Пеши прокурор бира, сумта мегира. Э бача, э бача, магазин бидро, сумта мегира. Дар такси биши, сумта мегира. Е мардак хуб, е мардакои хуб, шумо чӣ кор кардестен? Ман ҳайронам, ман намедонам. Ба ҳамун хотир инсон бояд бифаҳмад, не ки ман болои ҳамаи ҳамин, алҳамдулилло, намегирам. Агар бигирам, мегӯм, ҳо, гирифтам, лекин намегирам. Ман намедонам, охи, дигар намедонам чӣ мегӯм. Ҳамин мардум ба як гап мегӯм, мақсад, ман на ҳамин акаи лангарӣ, мақсад, ина ман сираша ё ки рӯст намекунам, ё ки дар ин наметарсам. Ман ҳамчун аз барои Аллоҳ мегӯм, даст кард. Лекин агар ин одам агар аз худо наметарсидагӣ, мегӯй, мегуфт, ки додар, ман кор табдил мекунам 50 ба 50, даже 90 ба 10 ҳам нагуфта. Хел накунен, охи. Аҳамият нате. Ҳамин як хелат ки намефорад эфири, ҳамин дари дидане ки ҳамин эфир дорад, оста биро бирава лишний. Неважно, бародар, гӯш кун. Рустами, Рустами кала мегӯй, оз ӯ медонад, қатима ӯ дӯстое ки ман доштам ку, дӯстои наздик доштам ку, аз ҳамада барои ман дӯсти наздик ҳамун бародар шудагиай, аз ҳамада дӯсти наздик. Ба фикрам, ки бояд бифаҳмӣ. Басай, дигар ман дальше больше ягон гапат гуфтанӣ нестам. Фаҳмидӣ, бародар? Бобо, сарта вайрон накун. Як бор гуфтӣ, гуфтӣ, фаҳмид, фаҳмид, нафаҳмид, ба барабанит қадӣ. Бобош. Лабай. Мегӯм, ҳамин видеоли сохранить меша ё не? О, сохранить мешава, конечно. Э, не, гум кун, ба худо. Сохранить мешава, сохранить мешава. Ман чанд бор гуфтам, ки сохранить мешава. О, лангари шербача, ман тура дашном кардагӣ будам, мара бубахш, шери нар. Туғра, шери алло, туғра, ҳама сада, иншоалло. Ба хайр, ассалому алайкум, лангари. Ва алайкум салом, бародарҷон. Э, лангари, я билет биги, хона бирам. Хона куҷо мерай? Кор ка, ҳозир айни корай. Лангари, одами хуби, не ки як ошибка кардӣ, зиқ наша. Афроим бародар, эҷа просто, бародарҷон, дигар гапҳоая. Хай, иншоалло, ба хайрай, иншоалло. Хато, хато як чизе ҳастае, ки тағйиро ира шумо фақат дами ман хато мебинед, на так ҳаматон гап мезанед, ҳаматон. Ҳозир баъзе та бипурсам, дутаи сетаи арӯс дорем. Ҳамин баъзе та агар рӯзи дутаи сетаи арӯс дорем, ҳамат мекунед, ҳамат мекунед. Сағиро ака, дига ҳамин як кас қади гап задем, назадем, даравда, дигар тамом. Ҳозир пурсантон, бисёриёт мекунед, ҳамин 95% арӯс дорен, арӯсбозӣ мекунед. Хона куҷо меравад, вақти кора Охи мега хона барам барои қа мегӯ. Ман намекунам. Не, ман гуфтаестам ку, может ҳастай одамое ки мегӯянд ман намекунам, понятно, может надошта бошад. Может надошта бошад. Эй, ами як чиза нигаҳ кунед, э сағиро, ами любой тат ку, нигаҳ кунед, ами любой тат гап мезанен, шинос мешен. Баъзеҳо та медонам ки 2 соли, 3 соли то 4 солира гап мезанен, баъд мерен аз сақолӣ мекунен, мегирен. Баъзеҳо та ака ҳами дар кор нест, ин қадар ҳами чиз карданда. Ҷавоб те, ҷавоб те. Чира ҷавобтон, бародарҷон? Ман намекунам арӯсбозӣ, каҷ меши рӯз сағиро. Аҳмад мулло шидед ака дига баростаи мора. Бобои лангари мара добавить кун. Дар чӣ? Дар телеграма бидро, дар телеграма бидро добавить мекунам. Гап нест, бародарҷон. Як савол ҷавоб те мегум, гап нест, шеринар. Мегум, неважно. Савол бите, чӣ ба не? Савол бите, бародар. Кадом савол дорӣ, савол бите, бародар, чӣ ба ҷавоб метиҳем, чӣ ба не? Москвада чӣ гапай, бобои лангари? Алҳамдулилло, тенҷ, бародарҷон. Инами бегаҳ борон, саҳар мехези барф. Бегаҳ борон, саҳар мехези барф. Инам хеле Рустам Юсупов бародар, э бача, ма надорам ягонта наёфтӣ мада. Э, надидӣ? Сахира. Мега надорам ягонтам наёфтӣ. Лангари аҳамият нате. Э, иншолло ба хайра, иншолло ба хайра. Чор нит кардам, ба иҷо омадӣ. Ту мусалмонӣ? Алҳамдулилло. Чор нит кардам, ба иҷо омадӣ. Ислом чӣ маъно дорад? Та ҳами хита ишом те мард бача вори гап занем. Ислом чӣ маъно дорад? Ман тра мегӯям хита ишом те ма мард бача вори қатъи гап занам. Аллоҳ дар Қуръон мегӯяд ки аллазина аману юқотилуна фи сабилиллаҳ, касое ки имон оварданд дар роҳи Аллоҳ меҷанганд. Валлазина кафару юқотилуна фи сабили тағут. Лангариву бобоҷон кофир шидан, мардумро ба сӯи тоғут даъват мекунанд, ба сӯи ҷанги Украина даъват мекунанд. Хай, ту мардбачаи хита ишон бутӣ охи? Ва чӣ вақт ман ишонтам? Э, нигаҳ кун, ту аз ислом хабардорӣ, ҳамин хел ҳаст? Қабул нест. Э, мардак хуб, э, мардак хуб, гӯш кун. Ту аз ислом хабардорӣ, ҳамин хел ҳаст? Ту аз ислом хабардорӣ, ҳамин хел ҳаст? Э, ман хидматам, ту бари маро суд кунӣ? Э, бача, ай тирма метарсӣ? Э, бача, ту ай тирма метарсӣ? Ту чӣ хел мусалмони ай тирма метарсӣ? Э, гӯш кун, ман нафаҳмидам. Тура барои чӣ ман сутит мекунам? Ту чӣ хел мусалмоне ки аз тирма метарсӣ? Биё, гӯш ка, гап занам ака. Тамом? Ту гап назан, ту хита ишон бите, ман қатъи гап занам, гӯш кун. Ту чӣ хел мусалмоне ки аз тирма метарсӣ? Тамом. Оё, гӯш кун, оё ҳазрати Юсуф дар тирма бегуноҳ нашишта буд? Паёмбар чаро ҳиҷрат кард? Паёмбар э, гӯш ке, ҳиҷрат, мара гӯш кун. Ту чӣ уже ҳиҷрат кардагӣ? Ту биброни ин хел мардбача вори гап. Охи гӯш кун. Охи бача, нигаҳ кун. Гӯш кун, ту мара гӯш кун. Ту ҳамин чорта як бор гапа гӯш кун. Э, мардаки хуб. Аллоҳ моро амр кард ки зирак бошем, эй мусалмонҳо, зирак Азор бошем. раҳмат, азор раҳмат. Аллоҳ тура гуфтай зирак бош, правильно? Эфта гӯш кей. Бобоҷон, э мардам, Э, бача. иву бобоҷон мардумро ба ҷанги куфор даъват мекунанд. Аллоҳ мегӯяд валлазина кафару юқотилуна фи сабилиллаҳ. Касое кофир шиданд дар роҳи тоғут меҷанганд. Ҳар касе ки дар ҷанги Украина иштирок кардия, кофирай, мурдагӣ бошад, абадул абад дар ҷаҳаннам мемонад. Ҳамин шахсое ки ан ҳамин шахсое ки мардумро ба ҳамин куфр даъват карданд ва реклама карданд, инҳо аз яҳуду насоро бадтаранд. Хорошо, хорошо, ку ту мара ишон муте, ман дар куҷо даъват кардам? Ман гуфтам ба ҷанги Украина бирен ё ки ман чӣ гуфтагим? Ку биё мардак бошед, доказать кун. Нашри куфр шумо шидем, мисли Абуҷаҳл шумоем, фаҳмидӣ? Ҳамин ку, э, гӯш кун. Абуҷаҳл ҳами хидати ки дар му та ҳами қад дашном кардӣ, дашном кардӣ, дашном кардӣ, биромадааст дар ҳами тор бо нигаҳ кун, дар ҳами тор биромадай бо тарсончакии хита ишон додестай ки мардак набудани хита ишон додестай ки ҳатто намебурӣ ба литсот гап занӣ. Ман ҳеҷ кас нестам, ман ҳеҷ кас нестам, не ки ранги ту нестам битарсам. Ислом чӣ маъно дора? Амира, ҷавоб те, агар ту мусалмонӣ. Хита ишон мутеохей. Охи нигаҳ ки ту ҳоди дарми таҳ дашном кардестай, дарми таҳ дашном кардестай ва бо биромадай ислом чӣ маъно дора? Ман чӣ хел тура бугум, ту чӣ хел инсонӣ? Биллаҳи таллоҳи қасаматра дашмон накардам. Валлоҳи биллаҳи таллоҳи қасаматра Аллоҳ ҳидоятат куна. Но аллоҳ ҳидоятат куна. Номардита дидӣ? Маъноша ислом абугум. Аллоҳ ҳидоятат куна. Тавҳид ва инқияду биттоа ва бароату минал ширки ва аҳлиҳи. Ислом таслим шудан ба тавҳиди Аллоҳ, пойбанд будан ба ибодати ӯ, бароатул минал ширк, бароат кардан ай куфору мушрикин ки дӯстӣ нагирен. Шумо мегӯен ки ё братои моан, бародарои моан. Аллоҳ мега бароатул минал ширк. Аллоҳ мега қул я айюҳал кафирун, бигӯен эй кофиро. Шумо мегӯен дар видеотон ки ё бародарои моан. Мо тоҷико урусо мо бародарем. Фаҳмиди? Эй бира падру талахча наки вақтдо кадам ҳозир тади санат кунам коро дар неши даҳанат сигаретая дуд дода гаштесай. Бира гум шохи. Нигаҳ ки ту вақте ки хита мардбача мегирӣ, прежде чем мардбача гирифтан бибро ча мардак гӯри гап зан, бибро мардак гӯри гап зан. Чӣ ниқоб кашидай дар рута, ниқоба дар рут кашидае, баъд биромадай балтат кестай. Ин аз рӯи мардакӣ нестай. Монаш дилша хунук куна. Э гумаш ки чӣ дар кор дилша хунук мекуна? Чӣ дил хунукӣ дора? Мардбача мардбача яки бибро як гап зана. Марҳамат бибро, бибро марҳамат гап зайнак. Рутаи шом те марҳамат бибро гап зан. Ман ягон каса намегум ки гап наза. Вақте ки биромадӣ марҳамат бибро рутаи шом те. Ҳозир таҷи санаш кунӣ, эй бародаро, ҳозир таҷи санаш кунӣ, ҳамин одама ҳозир таҷи санаш кунӣ, бовар ки дар хонашон падару модараш нони хӯрданӣ надора. Инеми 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 хел зотора. Не, ман мирғиш намегум бародаро, не, ман гапи сахтиш намегум, просто не, вақте ки мардбача биромад, марҳамат бибро хитай шумте гап зад. Салому алайкум. Салому алайкум. Хушкумара Исандар бародар, дар через чӣ бидроед? Через мардак нест. Не бародаро, дашном илтимос мекунам бародаро, дашном накунем бародаро. Як кас меброя ягон гап мега, дашномш накунем барои ӯ фикри вай, ӯ ақидаи вай бародаро. Ақидаи ӯро мо дигар карда наметонем, барои ӯ ҳамун хел рафтагиай. Ӯ инсон ҳамун хел рафтагиай дар ҳаёт. Узбакай эҳтиёт боше. Не, вот худ касе боша набоша, узбек боша, касе боша набоша, ман парво надорам. Не ки просто дашном накунем бародаро, илтимос дашном накунем ки ман просто эфир ба қад мекунем. Абача дар ми Рамазон дашном ақурат накунем, баъд пас аз Рамазон душном кунем, баъд пас аз Рамазон ҳамин чизе ки мехоҳем гуфтан бигирем. Охир нигаҳ ки Искандарҷон, Искандар, Исандар, Исандар, может Искандар боша номад. Нигаҳ ки бародарҷон, через Телеграм агар наброй, иҷа биромада наметонӣ охи бародарҷон. Дар ҳама эфират як ҳадис бугӯ, фақат мегӯӣ Фарух, Фарух чор нед мекунем, мерай ҳамиҷа гум мешавад. Дигар пажиза нависонда наметавонад. Ҳадис, ман барои чӣ ҳадис бугӯ? Ман ба тра миллоям иҷа ношигрид бишава. Ман ба тра милло нестам охе. Як кас биромад, ман намедонам. Ман намедонам ту чӣ хел мардбачае да, ним хавози нависондӣ бо дар ҳамиҷа гуфти хай бахшиш, бо намин тараф як чиз рафти сайда мефурад ки як чиз не як чиз бинависонӣ да. Мардбачаи хел намешава ко. Аллоҳ худаш медонад ки ту чӣ тари инсонӣ. Бале бародар, Аллоҳ худаш медонад. Ман ҳамин бовар кунед да, зря шуморо ай чорне гирифтам. Хай як момент мега ки дар ми моҳи шарифи Рамазон меган якдигар бахшӣ кунед, ид гуноҳи ита дар рӯи ид накашен. Ана масалан яъне ки якдигар бахшӣ кунед да, нигаҳ кунед ки ҳамин мега ки масалан яъне ки дар дил кина нагирем да, ҳамин нигаҳ мекунем то чанде ҳамун одамоеро ки ҳамин чор нагирифтам, ҳамун одамо бо ҳамин хеланд. Ки баъд ҷавоб наметӣ. Ман намедонам худат кай нависондай бародар. Ҳар кас гурш ҷудо ҳай, чӣ кор дорем? Ҷавоб саволи не бародаро, гур ҷидо ҳай, гури ҳар кас ҷидо ҳай, не ин хел гап нест бародари азиза. Мақсад ҳар як кас дар чорчӯбаи одаму одамгарӣ бояд гап занад. Ин ҳамин нигаҳ ки ин ҳамин 77 нигаҳ ки ина Қурғанҷон. Ман намедонам чӣ хел мардбача ҳай. Мардбачаи хел намекунам ки. Таҷ кунӣ гулак ҳай. Ака илтимос ҷавоб деҳ. Мобайлам гира аҳамият надорад. Э не бародар, ман ягон чӣ надорам. Таваккалчон ба Худо. Як деҳқонбача, як деҳқонбача. Аму хелай шери нар, алҳамдулиллаҳ, хелай лангари ифтор. Лангари ифтор фарёд кунам намеои. Не, пеш ту гиҷо меомад. Та аввал мардак шав, та аввал мардак шав, бугӯ ман мардак шидам, тамомам гу, тамом гап нест. Просто мардак шав, тамом. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Ва алайкум салом, Диловар бародар. Лангара бачамон сарам лофазам рехта Инстаграмда дидам бобоҷон 88 адрес дода. Баъд ҳаста ӯ даму Инстаграм аму чиша бинед, дамуҷа номрош ҳаста ку барои чи бародарҷон? Ака чӣ хел боло биром? Через Телеграма бародарҷон, через Телеграма, Телеграм да бидро, Телеграма ма да бидро, через Телеграм то лангари ҳамо масъалаи Исем Шариф кай эфир мекунен дар Рамазон беҳтарин мешавад. Хуршед бародар, ма хонома гуфтагиям. Ман гуфтагиям, ҳадди ақал биброя эфири ма биброя, ман эфириш мебиром любое время. Ман чанд бор биромам? 4-5 бор биромадам. Агар биброя, марҳамат мебиром, наброя, намебиром. Мара такаббур нагин. Чӣ ами як кас як сухантон мега медавинамусо. Нами як кас як сухантон мега нами попушотона нопушида дар дастотон мегирена медавинамусо. Абача 5 бор биромадам, эй 5 бор. 5 бор биромадам, як бор чима намегениш ки бибро ҳамуҷа. Барои мегирад чорнитон мекунад. Барои гӯштон намекунад. Мегирад чорнитон мекунад, мега пашол вон ай миҷа немихелит мега. Ака ҳами миёен, ҳами миёен, ҳами эфири мада миёен, баъд ман мегӯям э бародар наки, хеле бародар душмон наки, э бародарҷон ита наки, э бародарҷон у хел наки. За слабости принимать мекунен. Мардаки хел накна бояд. 5 бор, 5 бор. Марҳамат, бигенаш ку биёя, намиёя. Барои чӣ мара такаббур мегӯед? Ман такаббур нестам. Ҳоло ки ман такаббур нестам, агар ман такаббур мебудам, абсолютно намебиромадам. Ман же биромадам ку, биромам, мардбачаворе биромам. Бале, пӯпшошона даже ай хотир мебуранд. Марҳамат, ку чӣ ба намегенеш? Чорнитон мекунад ки дар ҳаётон дигар чиз карда наметонед. Мо ҳами дига ҳами хаб мекунем, ин хай бародарҷон. Бародарҷон аки хай гумш ки, бародарҷон душмон аки, бародарҷон ин хел наки, бародарҷон у танаки. Ту бизи ҳаромхӯр дар ки дар корӣ? Ман дар хоҳари ту дар корам. Ту девонаи чӣ ту? Ман дар хоҳари ту дар корам оли. Ту ара ту чӣ баитарӣ мегӯӣ? Ака ҳамаи шуморо Аллоҳи зебо бисёр дӯст медорад, ки ин қадар бандаҳои махлуқша нишонато шуморо забоношон. Ака таваккалшон ба Худо, душном кунанд, чӣ коре кунанд, накунанд, таваккалшон ба Худо. Бахтиёрбек майлиш, ягон гап нафтам. Валлоҳи. Валлоҳи биллоҳи ман ҳамин бародарам мешиносам, бобои Лангарӣ. Агар инами ту ҳамон одаме шавӣ, ки барои инами сагои СМ Шарипова дар кор шавӣ, як хелеш хоҳарша мефурӯшад дар таи лицимерин. Ира ман медонам, прекрасно ман медонам ира бародарҷон. Ман ира нағза как медонам. Ман ира медонам шеринар. Медонам шон. Барои қадар барои ман мегум шон ку бародарҷон, ман мегум шон ки ҳами мардбача бояд ҳами хел шава. Чӣ дар кор очаи мара қадршино ҳақорат кардан? Чӣ дар кор? Авача мара ҳами очам, мара ҳами очам, отам, ҳамино ҳамашон мебинанд. Медроянд, мебинанд. Хайр, ҳамин нигаҳ кун ки ту дар муҷа менависонӣ ки очата фалон, модарай, модар, модари худта пеши назар биёр, модарай. Унам мебинад дар ҳамуҷа, худой накна, накна дилша меранҷонӣ, як дод мекуна. Як дод мекуна. Ман дар ҳеҷ кас кор надорам, ҳеҷ каса кор намегирам. Просто чисто ай пай корбори худамон мегум ку бародаро, мара хизмат боша бигенам хизмат кунам. Мара хеле ҷанг мегӯен, хеле рӯп биёен. Итари эфири хеле чизо да не, мардбача ворида, мардбача. Марҳамат, номер ма бигӣ занг биза, марҳамат, любое время, любое ҷода ба худо қасам. Но итариш уже слишком бадай, да, занакфелак, занакфели дар кор нестай. Ина. Ина нигаҳ кун ки чӣ мегӯяд. Инсон дар ҳаёт хато мекунад, бадбахт. Агар ҳамун айтра бугумам хеле чӣ кор мекунад? Фаромӯш накунед, ҳар як чиз вақту соат дорад. Ҳар як чиз, ҳар як чиз вақту соат дорад. Оли э бачо, ин малойкаи дасти рост, дасти чап нависонда иста. Шумо чӣ менависонед, чӣ мегӯед? Марҳамат бинависонед. Талбанда. Хай, ман талбида бошам, ба хоҳари тра талбидагиам, дигар ба ҳеҷ ягон чиз кардагӣ нестам. Ё ки ба хоҳари тра талбидам, ё ки ба хоҳари як бародари дигара талбидам, ё ки барои модари як бародара талбидам, ё ки барои як бародари маиба талбидагиам, ки чтобы ай проблема бубрӯяд. Ман барои хидмат наталбидам. Бобоҷон, як чида ханда мегирад. Ҳама дар зиндагӣ хатогӣ дорад. Не, Эсем Шарипов хато намекунад. Не, ӯ хато намекунад. Ё хатокор нестанд. Ино умуман ино хато намекунанд. Ино ай сторошон, ай осмон омагия, ё хато намекунанд. Ё хато намекунанд. 29 нафар бечораҳо дар ҳаҷ сарсону саргардонанд, телефонҳошон дар ҷавоб наметаҳанд, ино хато намекунанд. Агар ман фитна бихоҳам, ина ҳеҷ чизора мегирам, мебурам. Дар таи комментариҳо менависонанд, то удалить мекунен ку, номардо честни мегирен хитона. Ман агар фитна бихоҳам, ина ҳеҷ чизора мегирам, мебурам. Не ки намекунам, барои ман дар кор нест ин чизо. Фарух, охи ман тура сайрата нагирифтам. Куҷо хоб мекунӣ, бадбахт? Охи, бира рӯзата маҳкам кӣ. Худозада ба филм рӯзаам намегирӣ охи. Рӯза бигирӣ ки охи ждать мекунӣ. Дар бутлоқи Шрек, рост мегӯӣ. Саломат бошӣ, зинда бошӣ. Алҳамдулилло, бародарҷон, шумо хубен? Тенҷен. Саломи ман аз Ёвон. Андартонат бахшен аз барои Аллоҳ. Саломат бошӣ, бародарҷон. Саломат бошӣ, лангари ба пеш. Саломат бошӣ. Шӯхӣ шӯхӣ, ба худо мурад зинда бошӣ, ту нари хизмати ман. Саломат бошӣ, бародарҷон, зинда бош. Алло баракатта, бародар. Салому алайкум, бародар. Ҳами моҳи шарифи Рамазон ташмо накунед аз барои Аллоҳ. Ира ман аввал гуфтесам, то ҳозира гуфтесам, не ки душмон мекунад, чӣ кор кунам? Ҳамура мегум охи. Салидор, ҳамура мегум охи, бародар. Хай, чиш бугум дига, бародарҷон? Аки хай, ҳамин хелай, ҳамин хелай, бародар. Рӯзаи моҳи шарифи Рамазон ба ҳаматон муборак шод. Саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ. Салом аз бачаҳои Уфа. Ва алайкум ассалом, шерои нари Уфа. Ва алайкум ассалом. Лангари номерои WhatsApp 965 188 60 47. Бахтиёрбек, саломат бошӣ, акай Бахтиёрбек, зинда бошӣ, бародарҷон. Хатои хита ба кала гирифтан қинай. Чӣ хатои ту, бародар? Чӣ гуфтесай ту? Хатои хита ба Ба кала гирифтан чӣ хато? Чӣ хатои ма? Ман хато дорам, ту мара дар ватсапам занг бизан. Чӣ дар иҷа бро май нависондисай ту? Оё мардбача ҳамин хел мешавад, хатои хата ба кала гирифтан қинай? Ман ба худо қасам, қати любой любой хел гап мезанам, қати любой ту любой хел гап мезанам. Просто дар чорчӯбаи одаму одамгарӣ гап зане, дар чорчӯбаи одаму одамгарӣ гап зане, ки чтобы понятно набошад. Элангари олабай, салому алайкум. Ассалому алайкум. Бахтиёрбек гумш ки дар Рамазон. Сози бародар, хубӣ? Федя бародар, ман ягон касда кор надорам, бародарҷон. Ман ягон касда кор надорам, и корам намегирам. Ту шери рубаҳо девона шудаги. Хай ака, ҳамин хела. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Хеле бародар, сози, хубӣ? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо нағзе, хубӣ? Алҳамд, бисёр тамошо мекунам, гуфтам ба мо ҳама шояд табрик кунем, бародар. Саломат бошӣ, бародар, саломат бошӣ, Алло баракат. Саломат бошӣ, саломат бошӣ, бародарҷон, Алло баракат. Саломатӣ чӣ хела? Алҳамдулиллоҳ, ака. Лангари, як саволат битам. Ҳо, бародарҷон, 10 саволам те чӣ бане? Ҳо, нафаҳмидам. И хела, ака, ки ака, ма аввал гуфтам, ку байни Шарипов чӣ проблема ё байни кадому чӣ гапай, валлои қасам, ай ку ма ҳамата ма ягонта дар зид чӣ коре мекуна, намекуна. Мисол бигирем, мардуми худмон хела, агар не, мисол, ки гуноҳ намекунам, ҳама гуноҳро мекуна, бародар, ҳама. Шояд иҷа бародарое ҳаст, ки мара якум бор мебинам, мисол, намешиноса, баъзеш ҳаст, ки шояд бисёр тамошо кард. Ягон кас бегуноҳ нест. И хелае, ки ман кор надорам байни кадом блогер чӣ гапай, ҳама таранги бародар гуфти гапҳо, ки ранги ҳами акай родной худ медонам. Ман ягон таи шумо чӣ на, мисол, эти исусе ягон гап мегане, ки ман дар ҳами канали худам ку ма корҳои видеои хайр, любой гапа мегане, ки ман кӯшиш мекунем ягон ча ҳақорат нест. Бародарҷон, зинда бошӣ. Шиша мепурса, валло қасам, ака, барое ки медонам ҳақоратам бикунам, ӯ ай гуфти гапҳо ин ҳами хеле, дига ягон гапш намегӯӣ. Просто ман иҷа биромадам, ки гуфтам ҳамаи ҳамин бародарое, ки мисол подписчик ои хитай, мисол, Рамазон табрик кунема. Саломат. Салом алейк кунем. Дар Москва ё дар Тоҷикистон? Як 4 моҳ ши Туркия, чор бори пешинам бо омам. Туркия да уҷа виза қатъи рафтагӣ? Дар вақта меомадам, виза на, виза қатъ шида. Москва она рафтам, ку як 2-3 моҳ истодам, ки дидам, бо омадам инҷа. Беҳтарина, беҳтарина. Аки хелае, ки ман мардум, мисол, ҳақорат, ки ман на муллоем, на ягон насиҳатгарам. Иҷа баъзе шума дар ака мешава калон каданшон, чӣ гапи хуб менавис, ҳама ин ғаниматай, бародар, ҳамаш просто як вақта мегузарона тарай, тем более ки моҳи шариф. Аки мегум, ку Ма гуноҳ накардам, ҳама гуноҳро мекунад, ҳама. Любой одам ки ҳаминҷа хита ҳақорат мекунад, ту беномуси. Эй Шерина. Аму ҳола. Эй Шерина, ин чизо хайп мехапанд, таваккал ба Худо. Просто як момента да, як момента фаромӯш накунанд, ки ҳадди ақал дар ҳамин Рамазон хаб кунанд. Ҳадди ақал. Ҳамин Аллоҳ мегӯяд, ки ҳамин нигаҳ кун, ки ҳамин шайтона занҷирбанд кардагиай. Ҳамача мо бандаҳои Худоеме. Занҷиро шавӣ мекунем, а? Ҳамура мегум, ҳамача мо бояд же мо худмона идора кунем ку, бародарҷон. Ина Аллоҳ шоҳид ай ку. Хай мара шояд иҷа нафарои мара тамошо дора, подписчики хитай мара ай кӯдакӣ. Ма ина валлои ай ҳама валлои билои таоло, ман на хидада, на акай бобоҷон да мисол, на ягон да валло душманӣ ҳам надорум. Ҳаматан ранг бародари худо медонам. Ира нигаҳ ку, мега ки рӯзадорӣ, мега куя қасам бихӣ ки рӯзадорӣ. Охи нигаҳ ки ҷура, ами рӯза ма бигирам нагирам, ами ту да чӣ дахл дора, бародарҷон? Нагари хай бугу, запись надорӣ ё дорӣ? Комроншо як бори дига мегуфт, агар бинависонӣ чорнет мекунам. Не ки гап як бор маъно дора. Ин хеле смайлакҳои даҳанвоза ка бо якҷо ёд гирифта, ге нӯшиги тум шава. Нигаҳ ка, каланга, ман чиза фаҳмидам: баъзе нафарое ки беақлӣ мекунанд, мепартояд, соз менависанд, не ки кори хайр мекунӣ, як кори соз. Агар не хонаводаи ман мисол кори хубамра бугӯ, ҳақорат мекунӣ. Неважно, иҷа неважно нависонда сағира мега, ахир душманат будам, мега, ахир дӯстат мешавад. Агар дӯстӣ вақте ки кардӣ, аз барои Аллоҳ ки хеле ранги дӯстое ки барои нафс ҷонат боша, гумша сағира на, ё ки барои ягон намедонам нависонданат боша, гумша дар кор нест. Дӯстӣ кардӣ, ба хотири Аллоҳ дӯстӣ кард. Иншолло ки дар уҷа хайр аст. Вақте ки ба хотири Аллоҳ дӯстӣ кардӣ, хайр аст. Агаре ки ма да хеле 100 000, 200 000 подписчик дар кор нест, ма да соз боша, ҳақорат бошанда, ма дар мисол ҳам 10 000 тамошобин бошава, ма гуфт набоша, гуфти гапо ягон ча ҳақоратам накунам, ки зиёд мекунам, пирай одами чишам, не ки хайр. Ва алайкум салом, бародар, ва алайкум салом. Иншолло ҳамаш хуб мешавад, Шерина. Иншолло ҳамаш хуб мешавад. А баъд дар уҷа чӣ хел видеоҳо мекунед? Чӣ хеле дар уҷа вообще? Аки рост ча, якчанд рӯз додих мондодагиян аз ҷои кор, як 15 рӯз ҷавоб мондодам, як ҳафтаега ҷавоб додам. Маошмона ҳисоб мекунам, просто дам мегирем, маоша ҳисоб мекунам. Бигем, озираш да бекорем, аква кормон соза, 8 соат кор мекунем рӯз. Мешава, ами главное ами Ма главное. Видео ма аз сабаби корм, бигем, ай кор меомам, дига видео куним намефорид, бигем, бирам ҳар ҷора видео кунам. Ана ами яви рӯӣ мекунам, мисол мега, ами додарҷон парто, ҳамуро монтаж кам мепартом, мезанам, дига хеле уқа видео. Майда майда, майда майда ба ки ҳеҷ гап надорам. Не, аки вақтои шаҳр мерам, бародарои намиҷаи Туркия, мисол, бисёре барои Туркия омадан чӣ мекунад? Хай, чӣ хеле, бародар, пеша кадам баъд файрод кунӣ. Ман наметавонам беҷои хоб гум, тамом, бихе биё. Мара бисёр мегӯям барои ҳами Туркиява. Бале, рост мегӯй. Ба савол ба калам мегирӣ, ки ҳамура хоин гуфтанат хато буд ё не? Ҳамин гапат ҳақай, гапам 100% ҳақай, бародар, гапам 100% ҳақай. Ман дар ин гапам ҷавоб мегӯм. Ман дар ин гапам ҷавоб мегӯм. Ман вақте ки як каса ки як гап гуфтам, дар гапам ҷавоб мегӯм. Чӣ мане? Ман ҷавоб мегӯм. И чиста фикри ма ҳай. И фикри ма ҳай, и ақидаи ма ҳай. Ту фикри ақидаи маро дигар карда наметавонӣ. Ман ҷавоб мегӯм дар гапам. Чӣ мане? Ҳаволое ҳаст, чизое ҳастае ки ман метавонам ки тура пеши руд биёрам, пеши назарат биёрам, бигӯм ки инаминҷа чӣ ба ҳамин хеле шид, ининҷа чӣ ба итари шид. Ин хеле моменте, бародар, фуромӯш накун. Агари оз ман намедонам, аки ягон касоли баъзеош айхида чӣ ба кина, мисол оз ман қатъи эфир да бромагим, аки ман намедонам ягон чи ҳақорат мекуна намекуна, ман ҳамчун як бародари гуноҳе мекуна намекуна, ӯ хайпишти дига кас мара чӣ намекуна, мисол. Не ки ман бо мегӯм ки чӣ подписчикота, чӣ мисол блогерое, валлоҳи қасам ҳамата ранги мега намега, ман парво ку надорам, лишниам намегӯм. Просто ман гуфтам бидром як ами Рамазон қати ҳамара таб. Саломат бошӣ, бародар. Саломат бошӣ, бародарҷон, зинда бошӣ. Ман чанд бор эфир биромаданӣ будам. Хел вақт. Марҳамат, любое время, любое время ами диди бибро, суҳбат мекунем, чақчақ мекунем, чӣ бане? Рости ҳаму охирон бор кай буд? Ҳаму Москва да будам, ҳаму ватсапат қати ки занг бизанем, алоқа бу. Мешавай хеле. Аре, мешава. Таб не, зинда бош, бародарҷон. Не, иҷа бачаҳо мефаҳмидагӣ шама ҳастай ба худом. Э не, бисёранд, иҷа бисёранд, иҷа бародаро бисёранд, иҷа ҳамо як хато накунем, як 200-та ҳамин хел 200-та 300-та ҳамтари хугмонанд буд. Ӯро ман ҳамаш ҳам чорни кардам да, чорнишон карда будам. Ҳамин Рамазонда гуфтам ҳуйшон кунем, нонешон ҳуйшон кунем, гуфтам может иншоалло ки ислоҳ шаванда. Хайр, ҳамҷа нигаҳ ки яктиш дар ҳаминҷа як 10 бор душмон кард. Мегӯиш душмон накард, душмонат мекунад. Оча дашном мекунад, мегӯяд бача, оча дашном накард, бо оча душмон. И бародар, ин ҳами кепка ранги мома. Ва алайкум салом, бародар, шумо дам Рамазон муборак шавад. Саломат бошӣ, бародарҷон. Лангари ҳами аҳамият нате шағолора. Эй Аллоҳ. Иншоалло ба хайр, иншоалло ба хайр. Ҳами чиз аҳамият додам. Мисол дар любой миллат ҳастай, бародар, блогер дора ку, любой миллат блогер дора. Ҳамаи миллатҳоро тамошо ами ютуб да меброя. Ман фикр мекунам чени тоҷикои худмони хеле чени худмо нестам ҷура, чени худ ман ҳамаша интерес ка, ман ҳамаша интерес мекунам, тамошо мекунам, не ки чени мо нестанд, мо да бахил бисёр ҳай. Мо да бахил бисёр ҳай, инам як моментай да ки ҷон, инам як моментай ки номтона намегирам, номшона намегирам, блогери калон калон мегиранд худшона да, блогери калон калон худшона мегиранд. Охи ту ки, ту як блогери, ҳеҷ кас нести. Ту ҳеҷ кас нести дар ҳаёт. Ҳамун як блогери ки просто ҳамун рӯзгори зиндагита пеш бурдаистай, халос. Хадар чист? Ай ман ягон камбудӣ надорӣ. Аз ман ягон камбудӣ надорӣ. Не ки баъзан вақт меброянд як намуди гап мезананд ки, як намуд гап мезананд ки баъзе блогерҳои ҳаромхӯр баромадааст. Не, дар кор нест, хеле гапҳо гап дар кор нест. Нигаҳ ки даки ҷон. Ман як чиз мегӯм. Мақсад ягон хусумат дорӣ инсонда, ягон хусумат дорӣ, бибро открыто бугӯш. Бибро открыто бугӯш. Бибро бугӯш ки инами хеле, инами тари, инами тари ту. Нет, ну зачем ту биромада баъзе блогеров ва баъзе иташ, баъзе уташад. Масалан инҷа ҳастанд мардум баъд дигар хел фикр мекунад, да? Мардум фикр мекунад, о бес, о бача ташафташид, инами кира мегуфта боша, барои чӣ гапай? Не, хеле дар кор нест. Ами гап дорӣ, номша дангал бигӣ, гап зад, бигӯ, намебинам фалони, ини тариай. Дар кор нест ами хел чиз кардан. Агар ягон хусумати бад дошта бошӣ, надошта бошӣ, надошта бошӣ, просто таваккалша ба Аллоҳ ки бирава. Кака, мисол бигирем, Публика да ту медурои, мисол, оча ҳақорат мекунӣ, мисол, гап дорӣ, гуноҳта мега, мега ти қатъи, мисол, гап мезана, публика да меброя, и видео медонӣ ки мемон. Агар ҳамун гап дошта бошӣ, ватсап, мисол, чӣ гапи дорӣ, чӣ проблемае дорӣ, байни худтон ҳаллш кунед, решать ш кунед, мисол. 100%, ова, 100%. Элангари, бобош, бобош, шайтона ки амра да куҷо ҳай? Ман ягом амра надорам, ман худам то қаям, ман ягом амра надорам, ман худам то қаям. Бек бародар мега, лангари ҳақораткуноша ба Бале. Элангари, клянусь, мегум, уважение да ту пайдо шидистай, сағира. Оле та, оле сағира, оле ту қадмам хел дӯсти мешавай, ҳамин хел дӯсти мешавай ки оле бест. Бихир, бигард. Так, иншолло, ҳамаш мешава, ҳамаш мешава, бародаро. Фақат ман як гап мегум да, бародаро. Дашнома ҳақорат накунем. Қатъи ягон кас. Лангари, 1000 рубл фитри, рубл фитри рӯзата. Оле, а бачамон ҳамин рӯзамона бигирем, хайба. Лангари, нарай. Оли, оли нав 2 рӯз шид рӯзагирӣ бо намегал, фитри рӯзата парто. Бугӯ, охи, фитри одами партое ки ӯ намоз мехона, рӯза мегира. Шояд, иншолло, иншолло, ино может экҷимена фос ора. О, мо мегиран, е, алҳамдулилло, мегиран. Амо одаме ки дашнома ҳақорат накуна, одаме ки, мақсад, ягон гапҳои чиз назана, ман боварӣ дорам ки иншолло, ба амри Худо, ино мегиранд. Одамоеш ки дашном ҳақорат мекунанд, ҷа медуранд, оча меган, ҳамин хел чиз мекунанд ку, ино не, ман боварӣ дорам ки ино ба намоз, ба рӯза ё наздик нестанд. Барои бояд ки ҳадди ақал дар Рамазон, майли, брак, пас дар Рамазон фучония мекунӣ, чӣ кор мекунӣ, намекунӣ, карда мегӣ, не ки ҳадди ақал дар Рамазон дар кор неси чед, ҳадди ақал дар Рамазон. Мега, лангари нар мемонад. Мирзоев Шариф, Мирзоев Шариф, бародар, хай, мо агар беномус ки бошем, ман намедонам, ту ба номус ҳамин байни беномусода чӣ мековӣ, бародарҷон? Забраохе. Ах, э, бача, ма ҳайрон мешавам, ба худо, баъзеш як саволо мета ки ба бехонди, иш мега, рӯза гирифти, иш мега, қатию духта чи, худо то худои. Лангари мега, лангари мега, мега, лангари мега, чи таробе? Хонди. Не, таробе, таробе не, таробе намерам, таробе намерам, не. Ҳамин гапаро. Не, намерам, о, чи ма чи ба чи ҷое дурӯғ шуд? Таробе нам, ай рӯзи ки ҳамин видеоҳо бромагиян, Аллоҳ шоҳида, ай рӯзи ки ҳамин хеле нами видеоҳо гирифта бировардесан, як бор намози ҷамъа рафтам, халос. А так ма доим мерафтам, ман, мақсад, намози панҷвақтада ман доим хеле кӯшиш мекардам, мерафтам. Як чанд бор нигаҳ кам, рости гап, нигаҳ мекунанд, механданд, кам-кам шарм кам изо кашидам, дигар нарафтам. Ҳарда гур аз рӯи худо, чӣ ҷои чӣ? Дар ӯ ҳолат аму одаме ки механд, барое ки мегӯянд ку як каса, мисол, бояд ти ҳеҷ Не, вақт не, даи гуноҳо, даи гуноҳо ҳеҷ кас чӣ не, даи гуноҳо, иншолло, ба амри Худо, ҳам Шариф тоқа ҷавоб мега. Иншолло, ба амри Худо. Ман назди Аллоҳи худам, ман дарди ғам, ман назди Аллоҳи худам гуфтаистам. Ина як чиз гуфта наметавонам ки ман бегуноҳ нестам. Ва Аллоҳ ҳама гуноҳ мекунад, ҳамамон гуноҳ кардагием, и кадесем гуноҳ, ҳар кас, мисол, хича медонад. Не, мисол, ман гуноҳи хита медонам, не. Мирзоев Шариф, бовар кун, рӯ тасиёҳ мекунӣ. Ҳамин тра ҳоз агар таҷ сан кунам ку, бовар кун, намедонам чӣ корое намекунӣ. Як рӯз ака номша намегирам да, ҳамин. Ҳамин як чанд рӯз пеш, ҳамин як чанд рӯз пеш як кас ҳамин так биромада дашном ҳақорат кардан. Баъд биромам, дуромам, ҳамин хел нигаш кардам, нигаш кардам, дуромам, ҳамин хел нигаш кардам, нашинохтамаш. Маълум ай ки пацанай. Баъд баъдан баъд баъдан нависондамш ки биё ҷура бирамо смс удалить ки бира, худо битарсам. Хелеш гуфтам, бира гумша, гуфтам, пацани, гуфтам. Гаштам, гуфт ки э, ма ту фикр накун, ма тра намешиносам, ма тра нағз мешиносам, ам хелим гуфт. Баъд суратҳоша гирифтем, якду бародар дами хел роҳӣ кардам, гуфтам ку ҳамина таҷсан кунӣ, кияй таҷсанш кардам, бировардану шинохтамш да. Бовар ку, охе, бовар мекунӣ, бародарҷон, агар ҳами историяш ак нақл намекунам дар ҳами ҷа, ҳами охе ҳаму қабугӯй, ҳаму одами пастам да, ҳаму қабугӯй, ҳаму қабугӯй, ҳаму одами пастай. Шояд ҳамиҷа тамошом кеста боша, бовар ки ҳами мета мегардад да, охе ҳами апаш нем хеле инсонай. Биромадам, ҳами гуфтум ягон гапи, ҳами охе ҳами гуфтум чиз кунам, баъд дига гирифт чор ним кад ҳамун тақади биромад рафт, ҳамун та дига бо ҳами астағфирулло гуфтум, хаб ками содам да. Дар куҷои як одами пастай, ҳамун одами паст ҳама хел чиз мекунад. Одаме ки ҷура қадр қимати худша медона ку, умуман лезит намекуна, мерава, мега ман чӣ кор дорам, мега бародара, мисол, ё ки бародартам нага, мега ман корш надорам, мега ин хеле ман ба Аллоҳ месупормаш, мега рӯзи қиёмат худаш ҷавоб мега. Ин хеле, бародарҷон, гуфтестам ку, ман ҳамун чиза худам дидим, хеле ба чишми худам дидим ку, да ақлам туғрӣ нагирифт. Не ки ин чизо вақту соати худша доранд, ягон ҷои чиш нестай. Дар назар надорам ҳамин нафарое ки ҳақорат, ҳамин шояд як 50-60 фоизи ҳамира такрук ку. Мирзоева, Мирзоева Саид, номром мегум ку: 965 188 60 47, 965 188 60 47. Ҳамин тра мебинем, як ҳафта кором қафо мезанад. И гапа як сағира, як ҷурам дои мегуфт, ҳами занг мезад, мегуфт ки ӯ як ҷураи дигама мегӯяд, бародари дигара мегуфт ки ҳад мегуфт, гум ша, ҳами тра набинем, мегуфт, ҳами видеота маҳкам ки, мегуфт, чӣ ба, мегуфт, охи ҳами тра мебинем, як ҳафта кором барор намегирад. Ҳами Андре шумо да. Андре, саломат бошӣ, саломат бошӣ, намедонам. Барои ки ҷанаб доштак, бародар, дошта бошӣ, чӣ кард, бидрои эфирда гап за, барои ки гап. Салому алейкум, бобои Лангари, пушти почо ғайбатай ту ки бачата ғам набоша, шери наре. Иншолло, иншолло, бародарҷон, саломат бошӣ, иншалло, зинда бошӣ, бародарҷон. Салом. Жумабек мегӯяд, кепка бро ака. Ма фикр кардам, дорӣ. Не, не, ман фикр кардам, ки бошад дашном. Не, дашном не, мо дашном надорем, мо просто суҳбат кесем, бародарҷон, не. Як сол шид ҳами Ютуб мекунем, шояд ҳеҷ подписчикои худ 90 фоизи шояд мисол мара якум бор дидест. Мега ки бародар, мега ки бобои Лангарӣ мега, эҳтиёт кун ки ягон гапи ноҷо бизанӣ ки СМ Шариф бо мегира, монтаж мекуна. Хай, бародарҷон, нигаҳ ки ман дар, алҳамдулилло, аз соли 2017 ҳамин хизмати халқ даем, шукрона Парвардигор, ай дастмон дар кадоми шомагия хизмат кардагием, ана соҳиби хона нишидагиян, соҳиби мақсад, ай касал будан, бемор будан, яъне ки сумшон ҷамъ кардем, алҳамдулилло, ба по хестанд. Аввалаш ки аввалаш Парвардигор аст, дуюмаш шумо ҳастен, сабаб мешем, мо ҳамамон инҷа сабаб мешем, бародари азиз, алҳамдулилло. Ака, ҳамин қадар мардум соҳиби чиз, соҳиби хона ва дар, ҳамин хел чизо шидан. Ай мушкилиёшон биромадан. Якам Есем Шарифам як сурати марам дар ҳамуҷа монад, ду сум бигира, хонааш рӯӣ куна, чӣ кор мекуна? Ҳеҷ гап надорам, онаш бизана, бигира, рӯӣ куна. Ҳеҷ кор намекуна. Ям савоба. Гуфта Амир Ҳамза гуфтагай Лангарӣ дар вақти ғазаб хеле ҳақорат Аллоҳ. Саломат бошӣ, бародарҷон, саломат бошӣ. Акай Лангарӣ, аз номи бачаҳои Ҳисор салом. Худованд ҳамеша нигаҳбон бошад. Саломат бошӣ, Шаҳбозҷон. Комило, саломат бошӣ, бародарҷон. Ҳамин телеграмамда, Шаҳбозҷон, ҳамон як додарак ҳаймун Ҳисор гузашта шидагиай. Ман дар телеграмам партофтагиам, группада, группаи дар группаи чин партофтан, ватсапам партофтан. Нигаҳ кардам дар уҷа, дар ҳамуҷа партофтам, ки чтоб ягон ёрдамш кунанд. Ман занг задам, дар ҳақиқатан саҳми хидмат гузарондам, амма киш хати гап задам, ам хел аммо раҳматира очаш бемор будастай. Даравқа агар ки бидурем, дастгириш кунем, бисёр хуб мешавад. Онҷа номерош ҳаст, зангш занем. Намедонам, ки ай Ҳисор, ай ҷой ҳамиада ака занг зад, ки намера ягон дастгириш кунем, чӣ кунем. Ҳамон хотир иншоалло, ки савоб мегирем Рамазон ай. Як гап мегум, инсон ай чанд бора мегӯяд, ки як гап мегум, инсон ай ови маънӣ мешава, агар айб шава дар замин. Неважно, ҳама 100%, бародар, ман медонам, бародар. Иншоалло, ҳамаш хуб мешава, ҳеҷ гап надорад. Ҳеҷ гап надорад, бародар, ҳамаш хуб мешавад. Мегӯяд, чароғи зулми золим то дами маҳшар намесӯзад. Агар сӯзад, шабе сӯзад, шаби дигар намесӯзад. Иншоалло, ба амри Худо ҳар як чиз вақту соати худша дорад. Бобои Лангарӣ, бародарҷон, хай ман чӣ чиз навиштагия мехоҳад бидурӯям, ҷора холӣ кунем. Бародарам, Худо нигаҳбонат бошад. Хоб, гап нест. Худо нигаҳбонат. Ҳамчун як бародари тоҷик ҳамаша дӯст ҳақорат кардан накардан. Бо як борига моҳи шарифи Рамазони худатам ай. Саломат бошӣ, бародар, зинда бошем. Гап нест, Худо нигаҳбонат бошад. Хоб, акаҷон. Алҳамдулиллоҳ. Салому алайкум, бародар, бобои. Алайкум ассалом. Ёвонтеҷи, ва алайкум салом, бародар. Алайкум ассалом, ака, нағзи, хубӣ, саломатӣ хуб, тинҷ? Алло, бобо, худак сози, хубӣ, кӯдако соза, хонагиҳо соза? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Шумо хубед? Ҷода. Ҷодаем, ҷода, алҳамдулиллоҳ, худоро шукр. Худованд соз бош. Медонӣ, ман бисёртар ки барои чӣ биромадам? Ту гӯшота биҷиға, ки бобош ҳамин я саса навистага, я бикашам сараш бутун ба мерам, ба дилам ором мешавад. Душмоншо накард, просто Рамазона дата садқа. Бе охи дар даҳани ма бугома, ки баде нашид. Не, душмонаш. Неужели семья забивать кунам? Номардам, барои ка мегум, ку чем семья душном кардан, барои ки ман мегум, мардбача ина номро ба гуфтестам, ягон кас ранги ман номерша намега, мардаки ина занг биза, марҳамат. Бобош, ин хелиё, ин мирғако дар номер занг намезананд. Ёра меқапӣ, қуз мемонӣ, мегӯӣ, сар метӣ, тамом. Не, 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 душмоншо нака, дата марам Рамазона соат чанда махал кунӣ, нигоҳ кун. Эдами сисаи папай пашола канад, ки ба худо дар бад номзади уже. Не, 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 чиз нака. Ҳама хуб дига? Душмонш наки, шеринад. Мегӯм, ҳама тарафа хуби дига? Алҳамдулиллоҳ, худоро шукр, мешава, раҳмат, алҳамдулиллоҳ. Шумо хубе, нохе корако хубае, тинҷа? Шукри Аллоҳ, шукри Аллоҳ. Камнамои дига чо намеоӣ? Ҳамҷо даем, иншоалло мием, иншоалло. Э, Умар, камера э бара да даҳани тима бигон, камера гирон кун, керма мебини охи. Шол нахуд керам да куни. Ма бобои лангари нестам ки хапшам. Мегома сар метум, тамом. Э, не, дишнов наки, шери нар, дишнов наки, да ты садқа. Биё гумш ки дишнов. Э, чо кади? Кори Умара буд кади? Умар Не, бобош наёмад. Не, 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 наёмада. Занг зад? Бобош. Мада занг зад, хай фаҳмондум ша, гуфтум хай нами хамихи гапа корай, короче, ба фикрам ки нарха навора фаҳмид кардалак. Кива, чанд сум гуфтӣ? Ман фақат ҳамин ҳаққи устора гуфтум, ба худо, ман ҳамин ҳаққи корим гуфтум, майли ина ду сулои шумазалия сарқати ҳамаша мезанам, 5000 ҳаққи корим. Чӣ хеле ки худам ман бишад кардам, ҳамун. Ман нарха ба худо баланд бардоштагӣ. Атаги хел чанд сум мешавад? Қимат медонам, қимат. Ростша гап занам, фақат ҳаққи корим 25 000 ай. Ман медонам. Бематериал. Медонам, медонам. Ба худо, нами як ҳаққи корим мезанам, о ду рӯзам мекашам, ки нами як ҳаққи корим ма 25 000 ай, ба худо. Як рӯз полный бигем кандум. Бахтиёрбек, хуб, бародарҷон, зинда боши, шери нар. Эй, ман медонам, охе, медонам, ман хирам нағз медонам зеку. Барои ҳамн мисол ман хотири худ ба худо гуфтам ки бобош ҳамин панҷ майла не ки ҳаққи устора бита, уҷа мисол консола тем более Тойота Кемри, и Тойота Кемри қати ман сара кор намекунам. Рафти кунтер э да куни Умар ма бигам э мардаки. Як шашат меорам, як шашат меорам, биза баъд пок за иншолло ба ҳамрай. Кемри шаш? Без проблема, бобош, любое время. Иншолло ба ҳамрай. Любое время. Меорамад, насиб боша, як шашат меорам, мумкин ҳамин моҳҳо да биёрам иншолло. Як шашат меорам, биза пок за конкретно шка. Гап нестай, бобош, вай проблема нестай. Агар ки бугӯи ранги бо ҳам восфа гирифт кине, ҳам хелиш кардани. Ҳами ака, ӯ ба фикрам таҳаш созае бароша да барои шум надромадан. Барои дара? Барои дара без проблема, мисол. Шаҳбоз не, бародарҷон, Шаҳбоз не, ӯ бародар ба фикрам ки бемор будаста, чӣ хеле будаста, на аварияша, рости гап, намедонам, напурсидам. Уҷа ӯ авария будагиё, ӯ авария будагиё дар чӣ партофтагиён, ба фикрам ки бачаҳои узбек, бачаҳоанд, бародарои узбека. Баъд нигаҳ. Барои надромада. Уж проблема неста, яке мало что пока ма дар ҳаста возможно, яке ягон одаме ки мисол беҷоя вообще возможно нест, алё ки хеле ҳолатҳо да фаҳмидӣ, вообще агар слишком беҷои беҷо боша. Гап нест, гап нест, балаш. Як комната қапидагӣ мемонам, меси таваккал бар Аллоҳ. Гап нест, гап нест. Қати ки да уҷа? Як шогирд қатия, ҳами Тикток як шогирда ёфтагиам, ҳамун кор кардеса да унҷо. Да чи? Баъд, бобош, як чи дига вариант ҳаста ки она шо барои спецпром як одама бихарем, бирорем, боӣ кунем Тоҷикистон. Просто ҳамҷа мегӯи, рӯш так ҷоҳай? Дар спецпром Сахровода. Сахровода, ҳа, Сахровода, Сахровода. Ягон ҳуҷҷат надошт, просто Пага мана связь набуро, иншолло ман меём додам аст. Ман пага хидмат мерам, бобош, аз Сахрова гуфтан ки биёи судая қатъи гап мезанем да чи. Ҳаста, ҳаста, ҳаста. Бирем, амура мегӯм, бигирам, роиш кунам, ба худо, уже 20 рӯз чи сағира дар ҳамуҷа хова. Ҳаста, ҳаста, мешава, мешава. Ҳамеша беҳтарин, ман намедонам, ака Шералӣ. Худо. Хеле намехе, бобош, чӣ навигария дига тарафҳои шумо да? Тенҷи ва муне, алҳамдулилло, тенҷи ва муне. Як рӯз акай бобоҷон да занг задам, гуфт блядь, гуфт додари роҳҳо қати мо ягон роҳа, короче, ҳал шида намеша. Ӯ худшон агар кадом вақт худшон буту роӣ кунад. Э, гуфтум, ӯ гудак мемирад ауҷа. Мега ай спецприём бироварда намеша мақсад. Не, мақсад сини ис бировардаш намешавад. Не, мо мегӯем яқат хона бара, ма безор, ма халос шам мегӯм ай ҳаминҷо тамом. Хона бурданаш туғра иншолло ба амр хидмат. Баъд як чи дига мегӯм ай ҳаматон, мисол бародарое ки кадом еда мисол маро дашном накардин, чи накардин, мисол ва ёда касас надоро, бахшиш агар дар нафстон расида бошам, не ки ҳамон одамое ки ҳақорат карданд, да ҳамо мисол икасатса дорада. Семьяи ҳамин бобои лангараем ҳисоб кунем ки семьяи мо шумояд. Барои ҳамон мисол оли шумо як бор ҳамин марда қат як бор ай пеш бишинем бихезем, баъд мефаҳмем. Иншолло дар кор нест. Бачаҳои хубан, оли мефаҳманд. Бачаҳои хубан. Ма бобош просто ҳақиқат тикток, ай тикток ту биромадӣ да, ту як бор тикток дар будро, ба худо як баробар шуд. Ин ҳами хе, ӯ дига гапи хуб қатъӣ намешавад. Ба худо, и гапи хуб қатъӣ намешид, яъне бобош. Тусики собито лангария бачаҳо дар кони сайра гапи нито навистам. Ба худо уже ҳами сесе бисёри бад нависед, барои ҳақорати безебуш кардам. Сасай сесе буд. Инам хеле дига. Не ки ман чанд рӯзи дигар қати ки гап заги нестам, намедонам. Дар кору бор буд, рост дига, пайдо меам коро будам, умарам дига нафаҳмидиш ки ҷо шуд. Не, намедонам, ба худо ма дам занг зад, ҳамин нархи навои сторо гуфтам, бародар, ин ҳамин ҳаққи сто, ин ҳамин қай. Ман мисол ҳаққи кори майла 5000, майла 5000. Ма мисол шумо ду слой гуфтестем, бо мегӯем ки обшивкои дара задан дар кор. Майла мисол ин сто, ин ҳамин қапул мегирад. Ӯ мехоҳад ки торпеда полни бикана. Фаҳмидӣ бобош? Торпеда кандан худаш о торпеда худаш кандан 25-30 ҳазор мегиранд. Ман гуфтам торпеда чӣ да мекунӣ ки торпедаш заводской худаш шумазаляция соза. Шумка фақат обшивкаи дар, таи пол, багажник, тамом. Инами қаҷоро задан дар кор. Ӯ чизе ки заводское, ӯ луч шақа шидан дар кор нест. Эсим кай бахшиш мепурсӣ? Кадом вақте ки задни ход меояд, кунша ба керхер мешавем ва бахшиш мепурсем. Э, нак, нак, душмон нак. Ба керхер гуфтестам, бобош. Ба керхер, ба мойка, керхер худат медонӣ, мойка ягон чи бемаъне нест, ай бобош. Афсӯс ки ҳамин шумо дар тикток бағалтем. Ваҳ, бля. Бобош биё будро тикток ба худо. Гӯш гай, душмон ҳақорат. Худо. Инам пашти як ҳафта шуд қана медурам. Ин ту будурам, она шобара баъд она гариро ба тамошо кун. Бобои лангари бихона витонда гиёра. Неважно. Бародар, полировка. Чи бина бина витонда ҷавоб битам барҷоно. Полировка химическая шума. Бахатон ҷанг душмон ҳақорат дорем дига. Астағфируллоҳ. Бародарам агар нагуфтасам, устура бераҳмаш, устура бераҳмаш. Это шери нар, худо нигаҳбонат боша. Майли бобош. Дар WhatsApp иншолло связь мегирем. Ҳо, мани мебром, мани мебром, майда майда ягон хока бало майда майда бихӯрем ки ака дига хичам уже. Хона биё худ. Иншолло ба ҳамраҳи худо меом, иншолло. Как раз ҳаминҷо мурғако бисёрам. Ҳам ягон мурғакша мегӯм. Иншолло, иншолло, иншолло. Гап нест. Ҳале худованд нигаҳбон бачаҳо, каломи ягон гапи бад гуфта, дарди одамо ки ҳақорат кардагай ва ёдама бахшиш намепурсам. Ва бо дуважна. Хоб, майла, Худованд нигаҳбонтон. Хоб, майла. Хоб, майла. Илёс Қурбонов, бародар, як бор бинависон, бас. Ну зачем 10 бор нависонда? Ҳами як бор. Лангари брат, лангари брат, Амирали. Лангари брат, Амирали Ҳофиз дар мебел завод кор мекард ку. Саломат гуфтиста. Бародаро, дар ми шом занг на номерам занг назанен, илтимос. Он номери дигарим да занг бизанен. Иншолло, иншолло, иншолло. Алло нигаҳбонат боша, Лангари бародарҷон. Хоб, шенар, Худо нигаҳбонат боша. Гап нест, бародарҷон, майли. Ман баъд мегӯям, ту баъд мукофоти, пас фарқ. Бале, сабр. Худо нигаҳбонтон, бародарои азиз. Худо нигаҳбонтон, бовар кун, ҳамин ду касае ку дар ми телефон инами димбадим занг дестай. Мекушиш, боз зангит мезанад. Мекушиш, боз зангит мезанад. Ҳамин гуфтаестам, ки номерам 965 188 647. Просто ватсапда бинависон, 2 соат голосовой не, просто бинависон, ки инами хеле масъала қатъи, ман сразу ҷавобот метиҳам. Инами занг мезана, занг мезана, занг мезана. Бобои Лангари, сози, брат, ами беақлора доб накун. Лангари Сиёвуш салом мегӯяд. Саломат бошад, Сиёвуша до салом мегӯяд. Саломат бошад. Бародарон, Худо нигаҳбонтон, дар амони Аллоҳ бошен. Иншоалло, ки бо ҳамин дуруно даем. Худо нигаҳбонтон. Бирен, рӯзуҳотона маҳкам кунен, эй мардам. Бирен, рӯзуҳотона маҳкам кунен. Худо нигаҳбонтон.